Салом дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам дар бораи бӯи бади даҳон, сабаби пайдоиши он ва табобати бӯи даҳон ҳарф бизанем. Ба ҳамаи мо маълум аст, ки бӯи бади даҳон метавонад моро нороҳат созад ва суҳбати моро бо дӯстон кӯтоҳ кунад. Дар ин ҳол чӣ бояд кард? Дар аввал бояд фаҳмем, ки сабаби бӯи бад чист ва чӣ тавр онро бартараф кардан лозим аст. Бӯи бади даҳонро дар тиб галитоз меноманд. Бояд қайд кард, ки галитоз ин беморӣ нест, балки аломатест, ки аз бемории ягон узв шаҳодат медиҳад. Дар видеои имрӯза дар бораи 5 сабабе, ки ба бӯи бади даҳон оварда мерасонад, мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. Сабаби якум — ба дандонҳо ва милки дандонҳо нигоҳубини хуб накардан. Сабаби галитоз, яъне бӯи бади даҳон, метавонад лавҳаи бактериявӣ бошад, ки доимо дар дандонҳо, атрофи дандонҳо ва байни дандонҳо пайдо мешавад. Бактерияҳо зарраҳои ғизоро дар даҳон шикаста, гази бадбӯйро хориҷ мекунанд, ки боиси бӯи бад мегардад. Роҳи беҳтарини пешгирӣ дар он аст, ки инсон бояд дандонҳои худро дар як рӯз 2 маротиба бо хамираи дандоншӯyии фториддор тоза кунад ва бо риштаи дандонпизишкӣ байни дандонҳои худро тоза кунад. Истифодаи чойи кабудро фаромӯш насозад, чунки чойи кабуд миқдори бактерияҳоро дар дандон кам мекунад ва бӯи бадро бартараф мекунад. Сабаби дуюм — илтиҳоби милки дандонҳо. Ҳангоми илтиҳоб милки дандонҳо варам мекунанд ва ҳангоми шустан хун меояд. Дар ин ҳол бактерияҳо дар дандон бисёртар ҷамъ мешавад ва бӯи бадро зиёд мекунад. Барои бартараф кардан ба дандонпизишк муроҷиат кардан лозим, то ки онро табобат кунад. Сабаби сеюм — истеъмоли баъзе намуди хӯрокҳо ва нӯшокиҳо. Агар шумо хӯрокҳои хушбӯй аз қабили сирпиёз, пиёз, қаҳва ё машруботи спиртӣ истеъмол кунед, ин метавонад ба бӯи бади даҳон оварда расонад. Барои пешгирӣ кардан аз ин хӯрокҳо камтар истеъмол кардан лозим. Сабаби чорум — тамокукашӣ ва ё носкашӣ. Тамокукашӣ метавонад бӯи бади даҳонро ба вуҷуд биёрад. Дандонҳои шуморо рангашро хира карда, ба узви нафаскашии шумо зарар мерасонад. Агар шумо тамокукашӣ ва ё носкаширо баҳс кунед, даҳонатонро солим, дандонатонро сафед ва нафасатонро тару тоза мегардонед. Сабаби панҷум — якчанд намуд бемориҳои узви ҳозима. Бемориҳои узви ҳозима, бемории меъдаю рӯда, илтиҳоби ғадуди зери меъда, гастрит метавонад бӯи бади даҳонро ба вуҷуд биёрад. Инчунин бемории диабети қанд низ метавонад бӯи бади даҳонро ба вуҷуд биёрад, чунки ҳангоми баланд будани қанди хун атсетон дар организм ҷамъ мешавад ва аз даҳон бӯи тези атсетон меояд. Агар сабабҳои дар боло зикршударо шумо мустақилона бартараф карда тонед, яъне тавассути парҳезӣ, нақсар нигоҳубин кардани дандонҳо бартараф карда шаванд, сабаби охирин, яъне намуди бемориҳое, ки ба бӯи бади даҳон оварда мерасонанд, онро шумо мустақилона бартараф карда наметавонед. Дар ин ҳол шумо бояд ба духтур муроҷиат кунед, то ки сабаби аниқашро муайян карда, кадом намуд илтиҳоб аст ва мувофиқи он табобати аниқро ба шумо тавсия диҳанд. Умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. Лайку комментарияҳои худро барои пешгирии канали мо фаромӯш насозед. Саломат бошед.